Аллоҳ мегӯяд, ки Аллоҳ вадуд аст, яъне муҳибби шумост. Дар ҳадиси қудсӣ мефармояд, ки онро барои муъминин манҳаҷ гузоштааст. Аллоҳ азза ва ҷал мегӯяд: эй фарзанди Одам, ҳаргиз ту аз соҳиб султон натарс то он замоне ки султонияти ман боқӣ аст ва султонияти ман ҳаргиз тамом намешавад. Эй фарзанди Одам, ту аз кам шудани ризқ натарс ва ҳоло ин ки хазинаҳои ман бениҳоят пур аст ва хазинаҳои ман ҳеҷ гоҳ тамом намешавад. Эй фарзанди Одам, туро барои ибодат халқ кардам, пас бозӣ макун ва ман ризқатро замонат додаам, пас худро хаста макун. Хаста шудан хастагии ҷисм нест, балки манзур аз хастагӣ хастагии ақливу хастагии фикрист. Аъзои ту амал мекунад ва қалби ту таваккал мекунад. Халқ кардам туро барои ибодат, пас бозӣ макун ва замонат додам ризқатро, пас худро хаста макун. Пас ба иззат ва ҷалолам қасам, агар розӣ шудӣ бар он чӣ ки тақсим кардам бар ту, қалбатро ва баданатро оромиш мебахшам ва дар назди ман маҳбуб мегардӣ. Ва агар розӣ нашавӣ бар он чизе ки бар ту додаам, пас ба иззат ва ҷалолам қасам, мусаллат мегардонам бар ту дунёро, ҳамон гунае ки ҳайвонҳои ваҳшӣ дар биёбон ба дунболи шикори худ медаванд, ту ба дунболи он бидавӣ. Пас чизе бар ту тақсим кардаам бештар бар ту нахоҳад расид. Эй фарзанди Одам, халқ кардам осмонҳову заминро ва оҷиз нашудам дар халқ кардани онҳо. Оё оҷиз мегардонад маро як бурида ноне ки бар ту медиҳам? Эй фарзанди Одам, ризқи фардоро аз ман напурс, чӣ гунае ки ман амали фардоро аз ту намепурсам. Эй фарзанди Одам, ман дӯстдори туам, ин мегардад ба ҳамон вадуд. Пас ба он ҳаққе ки болои ту дорам бар ман маҳбуб бош.